ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, касоне ки мехоҳед дар ширкати Мерикей кор кунед, рақамҳои телефонам мемонам дар рӯи экран, бинависен. ҳозир аксия калон рафтистай дар Мерикей. Шумо метавонед якта ҳамун сумкара ба нархи дастрас арзон харидорӣ кунед. дар уҷа ҳамаи чӣ медроя, ҳатто аппарати чистка лица ҳастай. мисол ояндада шумо метавонед дар 70 сум 50 сум ҳар як нафара мисол рӯша тоза кунед ва 3-4 карата пули ҳамун сумкара буброрин. бо дар ин ширкат агар ки регистратсия шавӣ кор кунӣ, мисол бисёр имкониятҳои нағз дора, мисол сайёҳат, туҳфаҳои беҳтарин, ана як гала тилловорӣ қатъи бриллиантош суратоша мемонам, анам хеле чизора метавонед ки соҳиб шавед. айни замон скидкаҳои калон рафтаста, шумо метавонед ки анами номерда бинависед. оиди кор дар ами ширкати Мерикей шумода хушрӯтар мефаҳмона. ин дахтарак аллакай чанд сол шуд кор кардестай ва кора ба роҳи осон шумода мефаҳмона ва бо нархҳои дастрас метавонед маҳсулоти Мерикея харидорӣ кунед. дӯстони азиз, Мерикей бо нехели чизои тиллогӣ қатъи бриллианташ туҳфа мекунад одамои фаъолда. так шо бидроин кор кунед, рақамҳо дар рӯи экран ва нигоҳ кунед ки духтаро чӣ хеда иҷа пул кор кардестиянд. Они 6 мол бы на массовую машину сюда истодам. Дело не в этих деньгах, Зибуджон. Дело в том, что я это смогла. Дело в том, что, оказывается, можно в компании Мерикей достигать своей цели. Вот у меня была цель 8 марта машину харидам. 8 марта на шуду мы предполагаем, Бог располагает. Леки таги дела мегуф, ки 1 апреля точно за руль машины. На худо хват. Машина мигрем. Молодец, я вас поздравляю, Наргиз. На самом деле это ваша заслуга. Коня вырвать это на меня квитанция. Квитанция с банка. Мана 5725 сомон, а в долларах 4485. А Наргиз, я вас поздравляю, дорогая, вы молодец. салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз ман ами бозори саховат харид кардам. бояд саманак мебурдам москва, қасди манак гуфтам наёфтам. ва папичани талатора харидам, хона омадам, тайёрӣ ба рафтан бо ягонча ҳоли бисерам ама аёдум мебурам. тамошобино ай нори теҷе доставка омад. ҷаном доставка хона нори заказ кард. ай нори гапапнеяка ма 4-8 кило ролл заказ кардай. ман яке ами нори теҷера набинем ки қиматиш просто бо доставкаш 25 сум. оз худаш наёмадай даниш рустай ва мегӯ ки то омада интизор кунем, хӯрда наёбестем. оз ва омадаеса хай подождем. подписчику азиз, ана хеле наушники хоко харидам. JBL чихе фарух ай Москва туда будак ман беҳад зур буд. Ник цветиш сафед буд, гуда куручка кати ҳарчи нависянаш. А постоянно раҳ рудай хели наушники майда хати мада неудобнай. баъд вақте ки видео монтаж мекунӣ барои ҳамроҳам 10 бор ман наушник гум мекунам. гуфтам не наушники нормальни ҳалолам не тамошобин нормальни ҳалол ай 1000 сум сар мешада. аммо JBL ин нормальни ай 300 боло ай 400 поён. И 400 сум ай гуфт ҷанам 400 сум додумаш. яке бо гуфт савдо кардам 300 сум гирифтам. ина барои пешбарии кор бояд техникаи нағз бошада. дӯстони азиз, ай вақте ки ами интернет магазин тоза накушодум, вақти абед кунӣ почти намеом на ходу абед мешавад. и абед завтрак моя сникерс ов. хулоса нам хеле ай серкорӣ бовар куне тамоман вақти шиштан ягон кори шахсита кардан нест. исм мерави я поча да исна я поча да усу. хулоса да душанбе ба фикрам ки баҳор шидестай чӣ хеле ки мебине нигоҳ куне чӣ хеле ҳама ободонӣ да машғулан гулу гулкорӣ сар шидестай. худо кунад як баҳори беҳтарин, баҳори беҳад ба файз баракат شکوفته روی سنگ تو 100,000 آرزو 100,000 رنگ تو دیار شعر و یاسمن نوای تو ندیدی من زی چشمی اولی خدا رسیده ای به من وطن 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 سی
من بقا و سرنوشتی من زمین زرد و هیشتی من بهشتی من وطن سرشتی من بقا و سرنوشتی من زمین زرد و هیشتی من. тамошобинои на 27 дақиқа ҳавои хушрӯ кард. ман як ҷода стиралка вайрон буд омадум ва стиралка ай баршни ай такш об мечакид. устора занг задам аз сомон теҷе 700 сомон да соз мешава гуфт. подшипник шуда чиша вайрон шуда. гуфтум ҳа значит LG будай да. як хелош заминит карда мешда як хелош не. хушбахтона ира заминит карда мешда. инаи раиса қатимай 27 феврал наушник чи подарка карде ҳамсин фотонда? чанд сум харде? дуруға нагу маша аёт тондаш бо сатсми наушник беспроводной мехаре шки бидо нагам набуд шки бидо баъд карочи дилафруз бурда боша чизоша анам хеле ма чи рафтистам ёвар бо пага чи маъракае дошт ҷандила чи бидорам бо пага ташкилӣ қанд биёра гуфта беҳтар мега изонака 1 кило қанд биёра гуфтам чи дигар намефора пачка қанд биёр пластикови чи тарелка ё бакал ма акам агарам ира бахарам бутам шабра вақт мулкам тар кор дорум бахт мерам резои ҷара пешха чиркишне ох бо серано борон мезана чиркин мешавад нехай нисбатан тоза медони ай падзимкай ҳама чиркин дар ҷоя датишам беса не саховат тозаи нозанина чи ҳоз мегум том подписчиков падзимкай цирк ҳама чиркинай ахози агар соз нашуда боша намедонам чиркинтарин ҳаму дар назарам метофтак ҷара пастаяна меруванд мешуванд хай торикам нестай рӯшанай нормальне ку камерор зурух пешравӣ баромада накушта бихайра падзимкаи 82 меган тамошобинон ашёд билети москва чанд сум гирифте гуфтен ай нафас мегира ёҷа мебурой 2 рӯз пеш гирифтим 4200 сомонӣ эне дуруғ гуфтум 4500 сомонӣ 4500 сомонӣ ай ҳама аэропорти фаштарин арзонае барои ҳамин дига аэропортто 5020 5100 жуковский аэропорти фаштарин 4500 худо хоҳад як рӯз пас уҷо мерам ауста ки худо мегӯм ки ай усу билет арзонтар боша ресторани парсаева рафтагим қати манҷа қати дилафрӯз як ду бор ба фикрам анам хеле дӯсто мори продукти ба назарам хеле чизо бисёр буд хулоса не чӯчаи мега чӯча хулоса 4500 сомонӣ билет худо ака аюсу арзонтар боша KFC ҳо ҷада мекшиванд ак ҷои намиҷо иҷада нест усун раҳда ҳохи ҳонусу наусу саодата чипа дӯст дорум дузандаҳои зур дорабу некхай киртата бояд агар имрӯз бити 3 моҳ пас медузанд метиандада мумкин сезони дигара неки хушрӯ медузанда неки 1000 бор миёи такси пликада неми так дар ҷои дузандоа баъд худшам либосои хушрӯ бисёр дора фурӯши ҳамҷа ки ма ҳами интернет магазинои мебинам ва адресашон саодат нависада ҷои боёда дуруш ҳамин ранг типа садбарга машал садбарга намедонда дӯстия у чиза колката детсовски
Мулшаёвар омадем. Искрабда ҳамира ма крем для телаша ба наздикӣ гирифтам ко берун меброям хеле блестящий доштада. Ма хайрон шудам, просто увлажняющий гуфтам ки не берун меброи блистет мекунам хеле аҷиб. Тамошобино, бо мурури замон всё-таки ман фаҳмидам ки китоб хондан дар кора. Ман китоб бисёр мехондум, рости гап додувои кӯдакора бине китоб бисёр мехондум. Ана қариб ҳамин китобои чӣ байдее ки дар хонамон буд ман хонда будам да. Баъд ҳамин як ма чанд сол китоб нахондагиам, дар ҳамин мобайн як 10 сол ман китоб нахондагиам да. Чӣ хел ба чӣ маъно китоб нахондагиам? Просто ин хел китоби калона ман нахондагиам, га зед хондагиам ва ман не ки бишини хеле як китоб аввал то охириш бихонӣ нахондагиам. Ва ҳамин наздикиёт ҳамин як ним сол шуд бо ҳамин хел доираи одамои қади шинос шудам ки китоб мехонанд, занакоанд, масалан мотиватсионни китобо мехонанд, дар видеошонам нишон медоданд китоб выбор мекунанд, мехаранд, мехонанд. Ана баъд неки ман нахаридам ин китобо, баъд ман ба хотир омадам ки всё-таки китоб нутқа буро мекунад як, тем более забони русира ман уже ошибкаҳо қати гап мезанам. Аслан бояд ман ихе ошибка қати гап назанам забони русира напрямой. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ман дар ҷое ки русҳо буданд, ҳамсоёмон ҳамашон тоҷик тамоман набуд калон шудагиам, дар ҳамин маркази шаҳр ҳамон вақт ҳамсоямо ҳамаш евреё немисҳо буданд, пишти ҷойхонаи роҳата буд хонаи мо, бисёриҳо ҷара медонанд. Баъди солҳои 90 уже тоҷик бисёр шуданд. Ихе тоҷик вообще набуд, буданд самарқандиё буданд, ургутиё буданд, узбекҳо буданд, немисҳо буданд, армяно буданд, унаи израиле ку ҳаваи евреян ана ваё буданд. Тоҷик вообще хай хулоса мо дар берун дугонаҳомон ҳама русо буданд, русӣ гап мезадем. Мактабмо хай тоҷикӣ буданд, ки дар берун мо постоянно дар берун ки бозӣ сус мерафтем, ҳамсоёмон қати бромад мекардем, ба русӣ зиёд гап мезадем. Вақте ки ман шавҳар кардам тарафи кормон, тамом бо ҳамин тамом шуд, рафт забони русӣ. Ана барои ҳамира барқарор кардам, бехато гап задам ва умуман нутқа буро кардам, китоб хондан дар кор. Боз китоб хондисам ва фикр кардам ки китоби хондан дар кор ки ҳам польза мада бутия, ҳам чӣ ҳамин проблемаҳоро ҳал кардам, проблемаҳои нутқа. Ва инаи китоби хонаи дӯстам ёфтам, инаи мудрост толпы Джеймс Шуровьеский диде. Ана почему вместе мы умнее, чем поодиночке. Барои чӣ мо дар якҷоягӣ боақлтарем. Мақсад дар якҷоягӣ, агар ман тоқа худам мисол ягон проект, ягон чӣ бирорум унҷо дар мумкин ки 50 хато бошад, не ки агар дар якҷоягӣ мумкин ки 30% ҳамин хатогиҳо камтар бошад. Ва дар ҷо як ала мисолҳо овардагиам. Ин китоба короче қати мебарам, мехонам, се равно дар самолёту бекорум, дар аэропорту ожидания ин китоба мехонам ва шуморам тавсия медиҳам ки китоб хонен, никогда не поздно.